Дар ҳақиқат бовар кардне. Хоб, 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 гапҳои ман ҳама бовар кардам. Хоб, хоб, бале. Салому алейкум, шогирд. Ассалому алейкум. Шумо чӣ хел? Бисмиллоҳи роҳмони роҳим. Салом алейкум. Шумо дурустме? Назиме? На, раҳмат. Шумо дурустме? На, шумо бачаи акаи Давлат, а? Ман бачаи акаи Давлат. Ман бачаи шумо мешавам. Барвақттар гӯӣ намешуд ми? Якои шумо дер. Хайр, ойликатро баландтар мекардам. Ҳаққоне? Аз моҳи гузашта, гӯем, ҳозир моҳи нав меояд, ман ойликатро баланд мекунам. Ҳаққонӣ? Ҳаққонӣ, лекин ба як шарт. Бо чӣ шарт? Ту ба ман доказать карда метавонӣ, ки ту бачаи акаи Давлат ҳастӣ? Метавонам. Ман 100%, 100% метавонам. Ба худат боварӣ дорӣ? Бале, боварим ҳаст. Ман боварим ҳаст. Медонӣ чӣ хел? Чӣ хел? Ман видеошо дорам, видеошо дорам, видеошо дорам. Видеош?